садама дар пайи бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавонистан сар задааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон садамаи маргбори ҳунарманди ҷавон Дамирбек Олимовро шарҳ дод. тибқи иттилои ин ниҳод ҳодиса 5 феврали соли 2022 тахминан соати 1:00 шаб сар задааст. ба иттилои манбаъ ронандаи автомошинаи тамғаи Honda Craft Олимов Дамирбек Ботурович сокини шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Хуҷанд-Сомғор бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста дучори садама мегардад. гуфта мешавад мошини ҳунарманд нахуст аз роҳи мошингард ба қисмати шағалпӯши ҳамшафати роҳ ва баъдан ба саҳрои пайваста бо роҳи мошингард баромада якчанд маротиба чапа шудааст. мутаассифона дар натиҷаи ин ҳодисаи нохуш ронандаи мазкур ҳунарманди шинохта Олимов Дамирбек Ботурович ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса афзудааст манбаъ ба ҳалокат расидааст. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. Дамирбек Олимов 33 сол дошта дар ноҳияи Деваштич райони Ғончӣ дар оилаи сароянда Ботурҷон Олимов ба дунё омадааст. баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 2004-2008 коллеҷи донишкадаи санъат ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷандро хатм кардааст. дар ансамбли шашмақомхонии Нури Хуҷанд ки роҳбарияшро устод Ҷурабек Муродов ба уҳда дорад фаъолият мекард ва дар ансамбли созу овози садои суғд кор мекард. оиладор буд ва соҳиби 3 фарзанд. шӯҳрати Дамирбек баъди иҷрои суруди Зулфони майда дар чакомаи Гесу ва баъд бо суруди мавригии Ҷон бачаи хола ки бо сароянда Нигина муқобиласароида буд боз ҳам зиёдтар гардид. ӯ аз камтарин сарояндагони ҷавон буд ки ҳам дар жанри эстрада ва ҳам дар жанри шашмақом маҳорати воло дошт.